Yo, MC 2018. Yo, استحصالات موسیقی از استودیوی فرنس گروپ پروداکشن. 17 сентябрь соли 2017 ғамбама дилбаста ки месӯза вуҷуди ман чӣ кор кунам намедонам ғама ай дил дур кунам мереза оби дидам ҷигарам шидай варам эхудо чӣ гап боша месӯза ҷонда бадан даи ҳаёт якум бор дил шидаги қағамдор барои чӣ месӯза и дилаки ғам бемор саҳари барвахомад занги телефон дама мебардорам телефона хабари туи метан мара и худо ҷон барои чӣ мондам ада ғариби хабари туи додан мара мебарану минара э дили дарманди ма фарёд наку беҳуда монди охи таъқиб орзуҳо чид бенасиб мерораниш сари тахт э худо шава хушбахт туи муборак ҷони ширин даи ҳаёт ғам набин расиди ту ба орзуд ишқи мада дилам мурд тури сафеда сарат дастакода пеши барат саломети ҷони ширин дарди ман мешавад бин худованди меҳрубон бошад тира нигаҳбон да бағалат мехостум фарзанди хидма бинум неки охи сад афсӯс нарасидум ба ирӯз насиби дига шидӣ ты ай баром дур рафтӣ туи муборак ҷони ма гирья наку беҳуда оби дида нарезон ҳаме будай тақдирмон мондум ада ғарибӣ ту хонаи бахт мерӣ то халву танҳо мондум даму байни ғаму дард нести охи да барум кира дига ҷон мегум дубор мешада ҳаёт баланд мекунам фарёд даму байни дарду ғам шикастак дасту почам е дунё вафо накард дамаи ошиқ бача сарракам хам мегардам нарасидум ба орзум номи ширини тохи намера ай забонум ғаму дарди ошиқӣ да бадам задагохи маҷнуна тоқа монда куҷо рафти э лайли ғами ишқит курум кад номи ишқ да бадам зад эсай басай тоқат ки фикри оянда таки азоби ишқ кашидӣ харобу хазон шидӣ то кая ту мегарди ба ғаму дарди лайли иншолло меша рӯзе мераси ба хирсандӣ оста оста дур меша ғаму дарди ошиқӣ вақте саршид зиндагӣ баъд ҳаётам мефаҳмӣ ояндаи пешай ҳоли фаромӯш меша лайли э маҷнун ту ғам нахӯ тони фақат сабр ки дуд аз тарафи боло талаб дорум ай худо мара ба ҳама орзум бирасон ту эй худо ғаму дарди ошиқӣ дур шава ай моохӣ дига намехом азоб мехом ҳамаш боша хоб э худои меҳрубон ту мара тоқа намо.